Салом алейкум ҳамада. Насиб боша мо инам хе киштии калона ай Финландия мегирем то Эстонияро мерем. Ҳозир ман друнша нишон метам ки дар ин киштӣ дар друнаш чӣ чизо дорад. аз як тарафаш ҳам хефхо дошта ки фақат одамо медроянд ва аз дигар тарафаш боша мошино медроянд, барое ки мошина мебара аз як шаҳр ба шаҳр передвигатсия карданда мошинотона метонен қатитон бигирена барен. Хулоси гап ҳами киштии калон 8 этаж дора. Дар друнаш ҷои хоб, ҷои хӯрданӣ, ресторан, магазин, консертни зал, любой чӣ барои развлечениро дора. ҳозир ман подробно шумо дар камтар нишон медиҳам. Мо карочи омадем дур омадем штем ҳозир круиз монда. Аз инҷа мо мерем ҳозир Хелсинки даем, ай Хелсинки Таллин мерем Эстония. Рости гап круиз хела калон ай, инҷа омадем ба зур ҷой ёфтем, хела одам ай. Омадем штем як бигем ки як шаҳрай друнаш мешавад, ҳозир нишонтон метам. Ина инҷа да ҳозир ба фикрам концерт мешавад, дамо шитаган ҳами друни круиза уже ина ин тарафа бинем уже. Ина иҷада уже болои киштӣ биромадам, иҷадам ҳам хе ресторанчико бидай, ҳама одамо шитаган, нисбатан на то, што ки ҳаво беҳад хунак бидак, бо ҳам хе одамо шиштагӣ бидана, напитка хӯрда истабудан, беҳад мада маъқул шуд, як экспериенси беҳад нағз шудак мада. шумо метавонед ҳам хали киштиҳоро бигирен, аз як давлати Европа ба дигар давлати Европа сафар бикунед.